салом дӯстон, имрӯз мехостам дар бораи антибиотикҳо, фоида ва зарари онҳо ба шумо маълумот диҳам. чӣ хеле ки шумо медонед, дар вақтҳои охир антибиотикҳо намудашон хеле бисёр мебошанд ва дар дорухонаҳо қариб ки тамоми намуди онҳоро мефурӯшанд ва бисёри мо ҳангоми беморӣ ба духтур муроҷиат намекунему ба худмуолиҷа машғул мешавем, яъне аз пеши худ антибиотикҳоро истеъмол мекунем. барои чӣ ин тавр кардан мумкин нест? Антибиотикҳо хусусиятҳои зидди илтиҳобӣ доранд, яъне противовоспалительный эффект доранд ва дар куҷое ки илтиҳоб бошад, яъне воспаление бошад, ҳангоми тавсияи он метавонад илтиҳобро бартараф кунад. вале бо вуҷуди фоиданок буданаш ба организм он метавонад зарари худро низ расонад. зарари антибиотикҳо бисёртар ба рӯдаҳои инсон мерасад. Масалан, як курс антибиотике ки шумо истеъмол кардед, ба рӯдаҳои шумо зарари он то 6 моҳ метавонад расад. яъне 6 моҳ вақт дар кор ки рӯдаҳои шумо баъд аз истеъмоли антибиотикҳо барқарор шаванд. ҳаст боз баъзан антибиотикҳое ки ҳангоме ки шумо онро истеъмол мекунед, метавонанд ба гурдаҳои шумо зарар расонанд, метавонанд дар гурдаҳо сангро пайдо кунанд. хусусан зарари бисёр антибиотикҳо ба кӯдакон мерасонанд, чунки кори рӯдаи кӯдаконро антибиотик вайрон мекунад. метавонад бисёр намуд аллергияҳоро ба вуҷуд биёрад ва ҳиссиёти организмро ба антибиотик суст мекунад, яъне чувствительности организмро ба антибиотикҳо суст мекунад. аз ин рӯ вақте ки шумо аз пеши худ ба кӯдак антибиотик додед, организм ба ҳамон доза одат карда дафъи дигар метавонад таъсир накунад ва шумо маҷбур мешавед ки дозаи антибиотикро дубора зиёд кунед, то ки ба организми кӯдак фоида расонад. дар кадом ҳолатҳо антибиотикҳоро истеъмол кардан мумкин нест? дар ҳама гуна бемориҳои вирусӣ, чунки вирусҳо аз антибиотикҳо нест намешаванд, барои онҳо противовирусные доруҳо лозим аст. дар вақти зуком, чӣ хеле ки худамон мегӯям, ҳангоми грипп, хусусан ба кӯдакон истеъмоли антибиотикҳо мумкин нест. антибиотикҳо гриппро табобат намекунанд. барои табобати грипп обильное питьё, обуду ҳавои тоза ва влажная уборка. вале ин маънои онро надорад ки шумо бояд тамоман антибиотикро истифода набаред. антибиотикро танҳо бо тавсияи духтур дар ҳолати зарурӣ истифода бурдан мумкин аст. ва вақте ки шумо антибиотик истифода мебаред, хубтараш мешавад ки ҳамроҳи он доруҳое истифода баред ки кори рӯдаҳои шуморо вайрон накунанд ва баръакс онро барқарор кунанд. ба онҳо дохил мешавад хилак форте, бифидум бактерин, линекс форте. нишонаҳои вайрон шудани кори рӯдаҳо чӣ гуна аст? ин шикамдард, запорӣ, қабзият, яъне дамиши рӯдаҳо, дар баъзе ҳолатҳо доначаҳо дар рӯй ва хӯриши бадан. ба ғайр аз вайрон шудани кори рӯдаҳо ҳангоми истеъмоли антибиотикҳо ҳаст антибиотикҳое ки ба гӯши инсон зарар мерасонанд, яъне ототоксический эффект доранд, шунавои гӯши инсонро пасттар мекунанд. боз антибиотикҳое ҳаст ки кори рӯдаҳоро вайрон карда дар гурдаҳо санг пайдо мекунанд ва пешоброниро сусттар мекунанд. хусусан чунин антибиотикҳоро ба калонсолон додан мумкин нест. аз ин рӯ ҳангоми беморӣ хубтар мешавад ки шумо ба духтур муроҷиат кунед, бемории худро аниқ кунед ва оё ба бемории шумо антибиотик мувофиқ аст ё нест, баъд аз тавсияи духтур онро истеъмол кунед. умедворам ки навор ба шумо писанд омад. саломат бошед.